бо назардошти нақши калидӣ доштани соҳаи энергетика дар рушди иқтисоди мамлакат, ҳамасола 22 декабр дар Тоҷикистон рӯзи кормандони энергетика ҷашн гирифта мешавад. Ба ин муносибат дар донишкадаи кӯҳию металлургии Тоҷикистон конференсияи илмии назаравӣ баргузор гардид. ба таъкиди баромадкунандагон, иди касбии кормандони соҳаи энергетика дар мамлакат бозгӯи таваҷҷӯҳи хосаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳаи энергетика ва арҷгузорӣ нисбат ба кормандони соҳаи энергетикаи ҷумҳурӣ аз ҷумла мутахассисони нерӯгоҳу шабакаҳои барқӣ, корхонаҳои саноатӣ мебошад. Дар ин ҳамоиш аз таърих, марҳилаҳои тараққиёт ва дастовардҳои соҳаи энергетикаи ҷумҳурии Тоҷикистон ёдоварӣ карда шуд. Иброз гардид, ки бо ташаббус ва дастуру ҳидоятҳои созандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар замони соҳибистиқлолӣ бунёди иншооти нави энергетикӣ аз насозии иншооти муддати зиёд истифодашуда бо маром идома доранд. бояд қайд намуд, ки дар чорабинии мазкур бобати расидан ба истиқлолияти энергетикии мамлакат аз нуқтаҳои паёми пешвои муаззами миллат низ инҷо якчанд маълумотҳо матраҳ карда шудаанд, аз ҷумла расидан ба истиқлолияти энергетикӣ ки бо ба истифода додани агрегати сеюми иншооти азими энергетикии нерӯгоҳи барқии оби Роғун ки моҳи сентябри соли 2027 ба истифода дода мешавад, сухан карда шуд. дар ҳамоиш гуфта шуд, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон расидан ба истиқлолияти энергетикиро яке аз ҳадафҳои худ қарор дода, дар замони соҳибистиқлолӣ ба рушди ин соҳа таваҷҷӯҳи бештар равона шуд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми худ ба Маҷлиси олӣ таъкид намуданд, ки дар 10 соли гузашта соҳаи энергетикаи кишвар ба маблағи беш аз 60 миллиард сомонӣ сармоягузорӣ шудааст, ки дар натиҷа иқтидорҳои истеҳсолии нерӯи барқ дар ҳаҷми 1017 мегаватт афзоиш ёфтанд. танҳо аз ҳисоби таҷдиду навсозии нерӯгоҳҳои амалкунанда иқтидорҳои истеҳсолӣ 200 мегаватт зиёд гардиданд. дар баробари дастовардҳо дар соҳаи энергетика муҳим дониста шуд, ки ҳар як оила ба масъалаи сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ масъулияти дучанд ҳис намояд, зеро нерӯи барқ аз истеҳсол то интиқол заҳмат ва маблағи зиёдро талаб мекунад ва дар сурати муносибати неку дурнигарона соҳаи энергетика дар мамлакат бозам рушд меёбад.